салом дӯстони азиз, дар видеои имрӯза оиди як машинник барои шумо нақл мекунам. Ҳама вақт шумоям ҳушёр бошед. Имрӯз ман бор упаковка кардем барои Валбрис ба отправка кардан духтаро. Дар наздики 8 март аст. Хеле тайёриҳо ба қувват. Ҳам дар тобистон, баҳор, тирамоҳ савдо хеле нағз мешавад. Агар ки дар моҳи зимистон фақат дар як моҳе ки омадомади соли нав ба заказ хеле бисёр мешавад ва дар ин ҳолатҳо духтаро мо бояд тайёр бошем. барои ҳамин ҳозир фақат барои тобистону баҳор уже борое тайёр кардем. ман як шогирдам ба чанд маротиба худам бор харида фисондагӣ будам. Он ҷое ки ман худам бор мегирам духтаро прямо аз производитель. Количестве кам наметиҳанд, як бора количестве бисёр гирифтанатон дар кор. Ҳамино як шогирди ман ба телефон кардан навистанд, гуфтанд ки ман боз як поставщик ёфтам, лекин нархаш аз нархи шумо мегирифтагӣ арзонтар гуфтанд. Ман лекин аз ҳамаҳо борама мегирам гуфтанд, аз ҳамаҳо харидорӣ мекунам гуфтам. ман гуфтам хай майлаш, куҷое ки агар ки 1 рубл ки арзон ёвед, это барои фурӯшандаҳо выгодно аст, барои мо выгодно аст, даже 1 рубл 2 рубл арзон ёвем ки. Барои ҳамин духтаро амино гуфтан аз контакт ёфтам гуфтам. Онач хеле ки дидосид сообщениешона ман мондам, инҷа навистиян ки зама салом алейкум. У нас беда. Ман а контакт якта поставщик ёфта бор заказ кардам 237 000 ба. Пула гузондам, дига ҷавоб наметиҳад. Ин хел случайҳо хеле бисёр шудагӣ духтаро. Ин сайтҳои фалшиви хеле бисёр аст. Медарон аз поставщикое ки дар ҳақиқат ҳам кор мекунанд, магазиншон ҳаст, просто бори ваҳои скачат мекунанд, фалшиви анамихе сайт мекушону, неки нархошона аз нархе ки продавцое ки ҳақиқатан мефурӯшанд камтар арзонтар мекунанд. Анамон нархе ки арзоне ки мемонанд, диққати ами харидороя ҷалб мекунад худаш. Ба вақте ки баъди пула гузондид духтаро ана инҷа нест шуда мебираванд аз авито, аз контакт, аз ютуб например, просто так оптови пули калон бада 237 000 ба бор харидагӣ, пула гузондагӣ. Ин одам тамом дига ҷавоб наметиҳад, ин контакташ вообще кор намекунад, номерош куштагӣ. дӯстони азиз, вақте ки шумо бор харидорӣ мекунед, через посредник харид, через шинос харид, озе ҳамино таваре ки ёфтагишон аз таваре ки ман мефисондам 2-3 рубл фарқ мекунад тамом. анамон 2-3 рубл гуфта духтаро амахе машинникои дасташ ба нафуроед. анамино боз мана навистанд ки номерои магазин навистаги буд, зани ҳевара фирсондам, ин магазин дар ҳақиқат ҳам ҳаст, аммо машинник. аммо дар инҷо дигар фурӯшандаҳо ҳаст духтаро. вақте ки инҳо ҳамин контакта ки нишон доданд, ин фурӯшандаҳоям ҳайрон шуданд, даромада бинанд ки ними тавари ҳамин фурӯшандаҳо ҳаст ва нимаш аз ҳар гуҷо, аз ҳар як сайтҳо гирифта, как будто як магазин бо ин сохтагӣ. духтарои азиз, ҳама вақт ҳушёр бошед. аз ҳар гуҷо ки барои шумо тоғри омад 2-3 рубл арзону гуфта, бекор амуққа пулои калона сарф накунед дӯстони азиз.